Салом, дӯстони азиз. Вабилон Мобайл ина рӯ парои Гулистон, ина Гулистон рӯ парош меоӣ, ина инҷа медроӣ, тамоми намуд симкартаро овардам. Бовар мекунӣ, ҳам арзон, ҳам дастрас. Ина марҳамат кунед, мобайлда медроӣ. Ина, дӯстони азиз, даромадем дурун. Ина инҷа мебинед, ина бо ҳамроҳи дӯстам Тахмина Бону. Ассалому алайкум, зинда бошед. Ина тамоми намуд рақамҳо ҳаст. Ина, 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 тамоми намуд рақамҳо, выпуски, мақсад, барои одамои замонавӣ, барои ҳама намуд, арзон, дастрас. Чӣ гуфтани ина? Хайма, гуфтаниам, ки симкартҳои мо бо нархи хеле арзон, аксия рафтаистай. Мисол, касе ки симкартаи Вавилон гирифтанӣ бошад, ҳар парои Гулистон марҳамат, бо нархи арзон, интернеташ ба суръати баланд қати кор мекунад. Интернетҳо вобаста дорона, ай 200 сум сар мешавад то Ай 60 сомон, ай ҳама арзони арзонаш ай 50, ай 60 сомон сар мешавад то 190 сомона. Мешавад. Ина ман 190 сомона дорум, беҳад хушрӯ кор мекунам, беҳад хуб ба аст. Суръати баланд қати да Беҳтар. ҳамаи ҷо, ай шаҳри Душанбе сар карда то Помира, дар ҷое ки боша набоша, Вавилон вай суръати баланд қати кор мекунад, ягон камбудӣ нестай. Зинда боша, гап нест, ташаккур. Ана, бародаро, симкартҳоро худтон бинеду ҳаловат бад. Мо шуморо интизорем, марҳамат, биёед. Хоб, ина, дӯстои азиз, муштариои азиз, аксия рафтаиста, бо нархи арзон метавонанд ҳамаи намуди интернетҳоро харидорӣ кунанд. Зинда боша, ҳам симкарта, ҳам интернет, ҳам Ҳам симкарта, ҳам интернет. Зинда бошед. Ина, дӯстони азиз, борое ки ай Москва омаданд, ина расиданд. Касоне ки бороша нагирифтанд, марҳамат, биёянд ва бо касоне ки бор роҳӣ мекунанд, марҳамат, ина инами рақамода занг бизан, бо ай Москва бор роҳӣ кардан бигиранд. Инам хеле оварда, дар Тоҷикистон фуровардан мегиранд. Ина, марҳамат, биёем, боротонро бигирем, бубарем. Ина аллакай ними мардум борша бурд.